ва духтарако нигоҳ кунен ҳами қадар арзон кардаган марҳамат сумка гирифтанӣ бошен. ҳатман инами нуқтаи савдо биён харид кунен. успед мекунен, успед ки карден харидорӣ мекунен анамхе сумкаҳои арзона. духтарако нигоҳ кунен ҳамира аксия кардаги буданд 50 сомон, ҳозир бошад бо аксия кардиян 30 сомон бовар мекунен. моделакош бисёр ай ҳозир машмо нишон метам маъқултон мешава. 30 сомон инамҷо чизе мебинен инами тарафа ҳамаш 30 сомон. ба як чи дига духтаро ино борои медонен чи хеле айбо ҳамаш бори расиски ай мисол ай бузур садавод овардаган беҳад сифатҳои хуб доранд. мана дар кортон боша ина кадомиша мегирен 30 сомон. касе омада наметуна мара хамошуна мемонум дар рӯи экран нависеншона дастафкатон мекунан. қафасонай бозори корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза инами ҳафтум дарвоза реди охирон биён даҳум қатор меган иҷара. баъд аз парда фурӯшоян 27 контейнер чизе ки чи сумкае ки мебинен ку инамҷада ҳамаш бори расиски хеле хушрӯай бори гуанҷои барои расиси мисол специально тайёр кардаган сифати зури зур. рӯз навор доштум духтаро да хотир дошта бошен анами нуқтаи савдоро ма шумода тавсия дода будам гуфта будам ки ҳамаш бори оригиналай мисол ай Россия мебиёя инам чизе ки мебинен бори хитоя барои Россия кардаган аз бозори садавод иҷа мебиёранд. ина марҳамат беҳад сифаташон хубай нархошон ку нархҳои беҳтаринай бовар кунен арзони ҳастай ки ҳозир аксия доштан қичон 50 сомӣ карда будам вази сумкора ҳозир ҳам 50 сомара бо 30 сомон кардаган бовар мекунен. ҳами қадар борошон интихобуш зиёдай на танҳо сумкаҳои мактабӣ балки як буракак биненда анамха сумкаҳои фасон барои мисол духтарако барои модаро барои коргаро барои ҳама ҳастай мана биненда чӣ хушрӯчай ай бозоршинос сар карда то коргарои мисол давлатира метавонанд аз иҷа сумка харанд. на протоколни сумкаҳои фасони классикаам доранд. марҳамат бозори корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза даҳум қатор духтаро баъд аз парда фурӯшо мешаванд ино контейнерай мана марҳамат контейнери рақами 27 беҳтарин сумкора шумо дар иҷа бо нархи дастрас метавонанд ки харидорӣ кунен. як буракак хай биненда чӣ хел интихобшон зиёдай мана беҳад интихобшон зиёдай ина иҷара аҳамиятин бисёруш набуду рӯз омаданамда баъд ҳамчунин чимоданоям чанд модел омадагай марамат чимодан мегирен сумкаи мактабӣ ё ки сумка барои хутон мегирен ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. медонам ки анам хали сумкора мекофтен духтаро марҳамат ҳамаи ҳамино бори Россия боре ки дар Валберс 3000 рублай 2500 рублай ина аксия кардагиян беҳад сифати хуб дора нархаш медонен ҳамаги 90 сомона 90 сомон пиналш катия як буракак биёен бо хутон бинен дохилиш бо масажка дора аҷоиб хушрӯ сифаташ беҳтарин мана марҳамат урӯз ма шумо да навор гирифта ин нуқтаи савдоро тавсия дода будам да хотир дошта бошен борои навшон бо омадагай хай поёмдагиё распродажаам 50 сомонӣ борои бо сифати хушрӯ ана баъд ина нигоҳ куненда ина миёям ҳамаш аксия дафтидагиан чанд пул ино 120 сомон як чи гумда духтаро бори гуанҷоан специально барои Россия тайёр карда шудагиай мисол ёра дар садавод мефурӯхтанд ҳозир ҳамаи ҳамина ина овардиян аксия кати дар ин дукон бо нархҳои дастрас пешниҳод кардаган. ҷа на танҳо шумо сумкаҳои мактабӣ балки нигоҳ куненда занҳои азиз барои хутонам сумкаҳои фасони қиматира бо нархи хуб пайдо карда метавонен. сумкаҳои бренде ки 500 сумай документдороку иҷада чанд сумай 300 то 280 сумкаҳои кожаи фасоншон то 280 сомона ҳозир ма вайёра ҳамаша бо ҷудогона шумо да навор гирифта нишон метам. бозори корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза даҳум қатор инам даҳум қатор ки омаден баъд аз парда фурӯшо мешава 27 контейнер даян ана новинкавон мана новинка духтаракои хушрӯ нигоҳ кунен ҳамаш бори нав омадагай беҳад хушрӯ ина каседа дар корай биёен хеле ягон ҷода дига нестай тамошобино ино ҳамаш бори бозори садаводан барои шумо овардагиан корвон инаи 60 сомона инам рияди якум нигоҳ куненда 60 сомон бори нав беҳад сифати хуб дора марҳамат каседа дар корай рияди боло 60 сомон ана баъд ана хеле тиграко омадагая ё чанд пула 120 сомон тамошобино сифатҳои борда гап нест биёен аз наздик бо хутон бинен баъд харидорӣ кунен ина ино чи 120 қафасонакане 120 сомон тамошобино марҳамат ман наворо доштум да хотиртон боша ин нуқтаи савдоро дар бораш фаҳмонда будам ки борошон ҳамаш бори расискай ина духтаро боз ҳам новинка овардан ин тараф ҳама 120 маяй ки
یا 100 сомон یا 100 сомон اینایی چند سما این обычный بوده 120 сомон باری نو انا بعد نگاه کنین اینی قسمه بینین ایجادم هر خیلش اومدگی بوده فنجوی فاسون فنجو چند پلا 120 сомон فنجوی новинка دخترو اگر نوارد خوشتون ندیده است باشه من رقماشون میمونم در روی اکران نویسنشون رسمش میپرتن به حضور تماشا کرده انتخاب کنین اینا ببینین چه بسیار سومکوشون 100 сом یا 120 сом هم خیلی خلاصه منم مرامت ببینین ای وقتی که همین مگزین من نوار گرفتم علاقه مخلصاشون خیلی زیاد شده تز می نویسن که باز کی نوینکاشون می بیاید این دخترای عزیز باز هم برای نوینکاشون اومده همین قخش روی دایتون باشه ما گفته بودم تو که براشون همش باری وای بزرگ صدا بود برای روسیه من مرحمت به حد خوشرو این قسم پایان کدومش میگیرن اینو با نو اومدگن هم قفسونا کن که کچسواشون لوکسای 80 сомон манам инҷада чизеша мегирен 80 сомонай беҳад сумкои фасон доранд бо биёин як бор хитон гарден бинен баъд харидорӣ кунен лекин сифатошон дар ҳақиқат ҳам аз замин то осмона фарқ мекунад беҳад сифатош хубай бозори корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза даянд инами ҳафтум дарвоза охирон қатор биёин даҳум қатор мешавада мана марҳамат баъд аз пардафурӯшо 80 сомон нигоҳ кунед дукони рақами 27 бинен чӣ хеле удобни хушрӯвай дидена аз и чанд расветкаяй кожашам аҷоиб фасонай на танҳо ино балки нигоҳ кунед и қисми болора бинен ҳар хела сумка доран иҷада беҳад сумкаошон фасонай нархошон 100 150 200 ами қимат 280 сомонай ки 280 сомон сумкаи қиматие ки то 400 сомон хали сумкая иҷада хулоса мана марамат дар кортон боша нависен расмоша мепартоян интихоб кунен харидорӣ кунен боз ҳам бо хоҳиши зиёди шумо имрӯз навори анамхе чимадано мешава нигоҳ кунен ҳамин нуқтаи савдода чимадани фасона шумо аз 150 сомон сар карда метавонен харидорӣ кунен бовар мекунен ҳозир ҳамаша нархош кати мефаҳмонам инаи двойко ҳамаш комплекто навай бори фасон боре ки мисол дар бозори садовод мефурӯшанд дар валберс мефурӯшанд қиматай иҷада 450 сомоная 420 сомонда метиҳанд нигоҳ кунен двойкаи фасони хушрӯ сифати беҳтарин нигоҳ кунен чанд та расветка дора и чанд килога боша то 30 килора бор вазнаш мебардора хулас ана баъда наи намудо ҳастай калёсаошон ино ҷудо мешада ина ҷудо мешаванд беҳад удобниай мисол намешикана беҳад хушрӯай и чанд пулай калонуш ина ино 30 килогашая 380 сомон калонош а инош чи анаи 250 сомонай 20 кило борай хушрӯа духтаро 320 сомон комплекта бинен чихе фасонакай и цвечам аста 280 сомони ана 150 сомаш амияя анаи дига цветошам аста дига цветошам ҳаста 150 сомонара а ино чи ана ино 280 сомон фаҳмидена духтаро чиқа чимаданои фасонтон ёфтум арзонай борошон ина бо биёин хитон як буракак бинен арзониш ку майли борошон ҳамаш боре ки медонен чи хеле бори гуванҷӯяй леки барои россия тайёр шудагия бозори садовода мефурӯшанд ҳамин чиза валберсда мефурӯшанд лекин инаи нуқтаи савдода корвон ин нуқтаи савдода ҳамин борора шумо пайдо карда метавонен ино бори хичона мисол ай бозори садовод иҷо овардаган метавонен ина биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен чимадан ё нависен доставкатон мекунанд бозори корвон тарафи пажарка даян ҳафтум дарвоза даҳум қатор 27 контейнер инами сумкои 150 сомон буданд духтаро ҳозир акция рафтестай медонен 80 сомон шудагай на танҳо ино ҳозир нишон метам бо чӣ бор доранд инаи чандта дора 4 та чиз дора нигоҳ кунед сумка рюкзаки фасони калон шопер бо уҷада вай дорада пенал дораву дигар хулас 4 та чиз дора на расветкош иам 80 сомон шуда марҳамат тамошобино нархошо нархои беҳтаринай бори бозори садовода духтаро бори качествени ина марамат биёен корвонда арзон шудага инами нуқтаи савдода биёен харидорӣ кунен баъд рюкзакҳои духтарона нигоҳ кунен чихе бисёра ино чанд пул боша ина якошам фасона 150 сомона сета доран чандта дорана мана марамат зурай шахсан ман худам ино гирифта будам даётон боша навор карда будам ку
качестваш тамоман фарқ мекунад духтаро. Ина марҳамат ҳамин чиз оз бидроен вал берса бинен да инами сифата инами вая медонен нархаш 350-400 сомон лекин ҷада ина 150 сомон бозори Корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза даҳум қатор 27-ум контейнер ина баъд нигоҳ кунед ина имрӯ гузакошона диден чӣ фасонака ё чанд пулиян 100 сомона ина нигоҳ кунед ини тарафуш ҳамёш 100 сомая ана инаи қимати ёш чанда ёш ина ё 180 сомон ҳамуе ки то 250 мефурӯшанд ку ина 180 сомон биёен а ина ино чанд сомай 120 сомон уш 90 сомая я инаиш 90 сомоная хулоса дӯстони азиз ҳатман агар сумка гирифтанӣ бошен ҳамин нуқтаи савдора омада як бор хабар бигирен иам 90 сомашая мана марама дирама сари наворда пешниҳод карда будам ҷудогона навор гирифтагим аз ино дига моделошам ҳаста ина метонен дархост кунен доставкатон кунан ё ки ина биёен сифатошуно аз наздик хитон намхе бинен баъд харидорӣ кунен духтарако леки бурд мекунен бори наз мегирен ҳамхели шоперора мепирсанд марҳама духтаро анамхе шоперчои фасон омадагиай беҳад сифатҳои зур дорада марҳамат ина нигоҳ кунен бори валберсай беҳад фасонакай ак тарафтестай 40 сомон бовар мекунен материалшам хушрӯи духчам фасонай ина бобиен аз наздик бинен 40 сомон доставка доранд ина касе омада наметонан нависен доставкатон мекунанд ана баъд анамхе ваё ҳастай сумкои дорожния ина миёда ак тарафтестай биненда чихо борои хушрӯи фасони качественияй занона мардонаш ҳастай нархошон медонен чанд сомон акция шидагиай 90 сомон кожничам дорена 90 сомон бовар мекунен ҳамхе фасонай ҳамхе ба сифатай хушрӯе аст ки 90 сомон марамат каседа дар корай духтарако нависеншона доставкатон кунанд ё ки биёен бозори Корвон тарафи пажарка ҳафтум дарвоза ими ҳафтум дарвоза биёен даҳум қатор 27-ум контейнер ина нигоҳ куненда кожашам аст иам ҳамин нарх шидагай мана иёшам ҳамин 90 сомонай марама тамошобино бурд мекунен борошон бори зурай качественияй расистки борай духтаро иҷада намиёбини хеле качество ба ин нарх банависеншона доставкатон кунанд ҳози акция рафтестай дар ин нуқтаи савдо духтарако биёен нигоҳ кунен инамино чарми тозаян бори медонен 400 сомая инам сумкои 400 сомая акция рафтестай 220 сомон кардаган марҳама чанд модел доранд биёен бо аз наздик як бурака хитон бинен баъд харидорӣ кунен марҳама духтаро борошон бузурда нестай духтаро ҳамаш бори россияяй бори садовода ина биёен бо аз наздик як буракак бинен мана нархошон 220 сомона иҷада бори 50 сомау 30 сомаям ҳаст тамошобино лекин анамхе бори брендам ҳаст ки бо нархи арзон метавонен харидорӣ кунен биненда чихо аҷоибо таёхира бинен сифатошта гарантия метиҳанд беҳадам хек сумкои хушрӯй астае ки ина кадом моделе дар корайтона биёен бо нархи дастрас харидорӣ кунен баъд як чи дига ино оптавикан барои савдо агар бигирен бо арзонтон мекунанд ина меам чармиян мана меоям чарми бидиан бинен чихо сумкои конкретния гуфти гапо ина меам чармана мана бинен охи необычный сумкои хуша хелеш маълумай шумо вақт дошта бошен духтаро ями бозори Корвон биёен ҳафтум дарвоза тарафи пажарка даҳум қатор 27-ум контейнер як бор боршона бинен чемодан мегирен сумко барои хутон мегирен барои фарзандотон мегирен як буракак муқоиса кунен гарден бинен борошона хутон мефаҳмен ки фарқкунандаи борошон хулас бо сифати хуб бори наз мегирен нархшон нархи арзонай бовар кунен нархошон беҳад хубай ина хитон бинен духтаро чи хеле бор омадай борои фасон диден аз сумкои оригинал документош качай диден духтаро и сумка 300 сумкам нестай лекин нуқтаи савдода 120 сомонай бовар мекунен ина марамат каседа дар корай барои туҳфа мегирен барои хитон мегирен духтаро бурд мекунен ина мирият ҳамаш бори нав бори бозори садоводай тамошобино Корвон овардагиян марҳамат ина уҷадам точка дорад ини ҷамъ овардиян борои фасоншона 120 сомон фардо меша ки гирен донишҷӯ духтарако ина муаллимаҳо коргарро каседа сумкои фасон бо нархи дастрас дар кор боша ҳатман биёену бинену харидорӣ кунен бозори Корвон тарафи пажарка байни
медонен ҳафтум дарвоза айда ҳафтум дарвоза ки дромаден охирон риад биёен даҳум қатор ҳисоб мешава иҷа баъд аз пардаву курпачафурӯшоян 27-ум контейнера то киҷора то ина мира то ина мира 120 сомон и тараф чанд сма اینا یعنی اینو چرمای تازه کجای تازه 250 220 اینم خیلی نرخوش مرامت شما نویسن شونا با میفهمونن تو نه اینچنین رگزکای فسون دورن دخترو اینا برای فرزنداتون هم بگیرین زوری بدای بعدن هم چرم تازه یا یا چند پلان فابریچنی بوده 120 сомон ин сиёш ҳам ҳастай удобни духтаро ҳам хушучае ки як бурака хайна хитон бинен охи марамат касе омада наметона ёдовар мешавам тамошобино ки ино хучон даставка доранд ман номерашона мемонум страничкашона отметид мекунам метавонен нависен шона дар ва как даставкатон мекунам